барномаи бохабар бош. Моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс. шунавандагони гиромӣ ассалом, ман Нижа Анварӣ ҳастам ва имрӯз мехоҳам бароятон дар бораи 5 нишонаи корбарони фейкии шабакаҳои иҷтимоӣ маълумот диҳам. пеш аз ин хотиррасон мекунам ки барномаи мо дар доираи моҳи саводи расонаӣ дар Азия плюс пахш мегардад. саводи расонаӣ ин маҷмӯи маҳорат ва қобилиятҳоянд ки ба одамон имкон медиҳанд паёмҳо ва маводи васоити ахбороти оммаро дар шакл ва жанрҳои гуногун таҳлилу арзёбӣ кунанд. он шахсро водор мекунад ба он чизҳое ки тамошо мекунад, мебинад ва мехонад интиқоди назар кунад. он боз ба истеъмолкунандагони иттилоот имкон медиҳад ки хабарҳои сомонаҳоро таҳлил кунад, то дар он тарғибот, сензура ва ё яктарафагии иттилоъро дарк кунанд. хуб, имрӯз дар бораи 5 нишонаи корбарони фейкӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ маълумот мегирем. мутаассифона, шумораи корбарони фейкӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ кам нестанд. онҳо зери ниқоби ному маълумоти фейкӣ пинҳон шуда шарҳҳои пурҳақорат менависанд, мардумро ба роҳҳои бад даъват менамоянд, ба таблиғот машғул мешаванд ё тухми кинаю адоват мекоранд. аммо на ҳама корбари шабакаҳои иҷтимоӣ онҳоро зуд шинохта метавонад, то аз дӯстӣ худдорӣ варзанд ё ба навиштаҳои онҳо бовар накунанд. барои ҳамин тасмим гирифтем дар бораи нишонаҳои асосии корбарони фейкӣ ба шумо маълумот диҳем. ному насаби шубҳаовар. бештари корбарони фейкӣ номи худро пинҳон дошта аз номҳои ғайриоддӣ ба мисли муҳоҷир, адолат, ватаншоҳ, тоҷикистонӣ, тоҷикбача ва ғайра истифода мебаранд. аксҳои шубҳаовар. дар сурати асосӣ аватар, аксҳои одамони машҳур, одамони дигар, тасвири шаҳру манзараҳо ё аксҳои умумиро мегузоранд. ҳамчунин дар саҳифаи онҳо аксҳои шахсияшон дида намешавад. маъмулан корбарони зинда гузоштани аксҳо аз лаҳзаҳои гуногуни ҳаётро дӯст медоранд. маълумоти шубҳаовар ё набудани он. бештари корбарони фейкӣ маълумоти шахсияшонро пур намекунанд: ҷои истиқомат, кор, таҳсил, хешовандон ва ғайра. дӯстони шубҳаовар. шумораи зиёди дӯстон ва дӯстони боз ҳам ба ному аксҳои шубҳаовар нишонаи дигари фейкӣ будани корбар аст. постҳои шубҳаовар. саҳифаи корбарони фейкӣ пур аз репост ё бознашри маълумоти шубҳаовару паёмҳои таблиғотӣ аст. аз ин рӯ пешниҳоди дӯстиро танҳо ба дӯстону пайвандоне ки хуб мешиносед қабул кунед. агар тамоман одами ношинос пешниҳоди дӯстӣ кунад, аввал аз рӯи ин 5 нишона корбарро санҷед. агар бовар ҳосил кардед ки корбари зинда аст, на фейк, баъдан пешниҳоди дӯстиро бипазиред. бохабар бошед ва аз корбарони фейкӣ канора гиред. барномаи бохабар бош. моҳи саводнокии расонаӣ дар Азия плюс.